салом алейкум тамошобино. Ҳена дар пеши чашмои хутон коробкаро мекунем ва и бори нав муномад бародаро гитарои 12 струнага. Шаб омад хостам қатъи шумо якҷоя абзорш кунам. ҳада адрес чи аст мебинем ози бала. хоб впечатление аввал хуб, дополнительный на защита мондиам. хафакои дополнительный беҳтарин дар дигар гитарои гуна набуд. хоб ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим нигоҳ кунед бародаро, чанд қадар защита монда, хафак монда дар булош. хеди гитара бо нихе упаковкара мощный кадан. Каншона бизанам дар масъала упаковка на дополнительный бо хафак. Бо дардрани за хафак ана хеди гитара. Сразу ай комплектация старт кунем. Комплектация пассивона фақат салфетка барои чистка ва медиатор доштай. И электроакустика 12 струнага. Ана шестигранный ключ дар резина часпондаги. хоб давом метавонем бародаро. иши гунаҳе ки дидем гитара 12 тора. ина бародаро види пешаш, види боковояш, чӣ гунаҳе ки дидем ҷои эквалайзер шай, види тафо шай ва вход барои ҷои ҷек пайвасти. ҳарчи гунаҳе ки дидем меҷида 1 2 3 4 5 6 тоъя гая тараф, 6 тоъя гая тараф, яъне 12 струнага бародаро. кадоме да заинтересованияй намуди 12 струна электроакустикада ира цвети сафед шамаста сиёҳ цвет овардагим ҳамаги 6 дона. кадоме интересованияй успет кунед бародаро, любой ҷои Тоҷикистон доставка мекунем. дар масъалаи садоша гӯш кардан бародаро бо абзори праш алоҳида мешава. кадоме да интересияй нархша дар комментарийон нарх ё абзор нависен, мо шумода ҳам нархша ҳам чишам равон мекунем. метавонед ба рақамҳои 918 52 87 94 занг бизанед, дар WhatsApp нависен. и тамом нест, вале бо борои яма хонаводаги яма хуша бо алоҳида абзор мекунем. худо нигаҳбонтон.